Assalomu alaykum, binandagon muhtaram. Boshimda diplomli vrach-urolog, androlog, xirurg, vrach-ultrasoniy diagnostika Kenjon Yuldashev. Binandagon muhtaram, медонет размери узви мардонаги бисёр мардакора беспокоит мекунад, бисёр фикр мекунад дар бораи ҳамин. Даже мардонагиш калон бошад, хиёл мекунад ки вай майда аст, лекин бисёр беморое ки худашон мегӯянд ки мардонаги вай майда аст, ваёда проблемаи ҷинсӣ доранд, яъне муаммои ҷинсӣ доранд. Чӣ мисол тест тамом кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, соз нахестани узви мардонагӣ ва аз сабаби ҳамин беморҳо фикр мекунанд ки ай вай размериш майда ва калон кардан дар кор, баъди калон кардан ҳамин чиза яъне муаммо вай аз вай бартараф мешавад, яъне нест мешавад гуфта хиёл мекунад ва ҳар хел доро мекунад. Як одамое ки ҳастанд вазелин мекунад, шарик мемонад, хиёл мекунад ҳамин қатъи ман метавонам қонӣ карда оилама худама қонӣ карда метавонам гуфта фикр мекунад. Ин нотуғри аст. Якум бояд агар шумода боқувватии ҷинсӣ ёки ҳамин заифӣ бошад, ура дигар муаммошо ёфта табобат кардан дар кор аст, тест тамом кардан бошад ва ям ҳал кардан дар кор. Ин аз узви мардонагӣ вобаста нест. Мо бояд бифаҳмем ки узви мардонагӣ агар хеле ягонта чиз надорад ки мисол агар 13 см боша калонай, 10 см боша майдай, минимум бояд 4-6 см уж микропения ҳисоб мешавад. Ай 10 боло бошад, ин более-менее нормально, мисол 8 бошад ёки набошад 7 бошад, да ин мардонаги майда. Лекин мо да муроҷиат кардаги беморҳода ҳамашда узви мардонагӣ 2 см, 15, 18 см даже бояд дар сариш камтар проблема дорад, натури фикр дорад дар бораи узви мардонагӣ. Барои ҳамин ин беморро ман ҳозир аз оператсиони чиро гуфтанӣ ҳастам. Ин беморда ҳам мо да муроҷиат кард, тест тамом кардан ҳастай ва ин беморда ҳастай заифи беқуввати ҷинсӣ ва бемор хиёл мекунад ки аз ин майда аст мардонагӣ, аз сабаби ки майда аст, даже оилаш гуфтаги оилашам ба хиёл фикр карда ки ин майда, барои ҳамин тест тамом мекунад ки хестаниш суст аст, яъне соз нахестани узви мардонагӣ. Ва мо ин беморда дидем нафақат иҷода проблемаи динер ҳамин тест тамом кардан ҳастай, иҷода мо дигар чиз бо парус машонки мисол якташ ҳамин пусти тухм омада, манаи хеле омада узви мардонагӣ часпидаги якумиш пустиш мана. Дуюмиш денерватсия кардан озир оператсия мекунем, тест тамом кардан ҳаста крем қати дурай ва мардонагиш да калон мекунем, дар ҷош 3-4 см калон мешавад. Ин оператсияро мо мекунем, лекин ваш лигаментами дар ҷош 3-4 см кардаги оператсия ягон дар дунё нест. Ина мо бояд бифаҳмем ки ҳамин оператсияро мо мекунем ва ҳамин беморҳода баъди аввали 3-4 см дар ҷош калон мешавад. Бинандагон муҳтарам, савол дар бораи ҳамин шумо доштаги бошен, обязательно нависед комментарияда ва хонда ҷавоб медиҳем. Гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин оператсияро мо дар Ташкент ҳам мекунем. 21 апрел мо рӯзҳои қабул ва оператсионро сар кардем дар шаҳри Ташкент. Агар хоҳед биед мебинем иншоалло ва телеграмда бинависед, шуморо обязательно роӣ мекунад. Саломат бошед.